салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, мехоҳам ба шумо хушхабара расонам. Ба наздики офиси официалии ширкати атомӣ дар Тоҷикистон кушода мешавад ва шумо метавонед айҳози қатимо ҳамкорӣ кунед, командаи хутонасозе ва тез соҳиби маблағҳои калон шавед. Кор дар атомӣ беҳад осон ай духтаро. Ду одам мебиёрен тамом. Ду одам регистратсия мекунед, командаи шумо пуршида рафтан мегирад. Аз иноҳо намеғалтен, хариди бисёр надора, хариди маҷбурӣ надора. Ман бовар дорам ки ин кор шумода ҳатман маҳқул мешавад. Барои ҳамкорӣ кардан қатимо дар WhatsApp бинависем, мо ҳамаша шумода мефаҳмем. Дӯстони азиз, дар ҷамъи Play Market ами приложение атомиро скачат мекунен, ам хеле значок дора ва метроен регистратсия мешавен. Дар ҷай набинен ҳамаш хушрӯ борош мондагӣ, ай ҳама чизои тез ба савдо мерафтагӣ ва дар кориш инами хемохим доруҳояй хеле таъсирбахшанд. Шумо метавонед ки заказ кунед ва ҳама чизош сифати аълояй, премиум класс. яъне ки ягон чизи хеле адил бернак надора. Нархошам нархои хубанд, лекин стоитанд. Ва инамҷада дӯстони азиз, ҳар рӯз бал ҷамъ мекунем ва соҳиби маблағҳо мешавем. Инамҷада нигоҳ кунем, балои мо ҷамъ мешавад. Структуратона мебинед, дар тактон чанд кас кор мекунад, масалан мезанем медроед, амҷада нишон медиҳад ки болода масалан ина ман поёнумда киву киҳо ҳастай. Кор беҳад осона. Нигоҳ кунед, ҳамин хеле ки гуфтум, як кас ду кас меёра, зиноҳо худшон сохта мешаванд. Анами ҳамаш худаш сохта шудагӣ. Ин одаморо ман даъват кардагӣ нестам. Ман 2 нафара даъват кардагиам ва ё 2 нафарӣ ва ҳамита мо як командаи калон шудагием. Барои кор кардан марҳамат WhatsApp да нависем. Салом алейкум дӯстони азиз. Ман бои саҳар мехестам. Хестам на он қадар саҳар. Рухшон адина гуфта будам ки тапчика бигир. И саҳар бояд ман тирма бурам. Ана ёра гирифта. Иш равшан мега исфандёр мега ки мегум. Иче меграфтам тапчикаи бузург. Мега бузург бобомай. Мегум не. Ва хиёл мекунам ки бобомай. Сеса чӣ хиёл кардӣ ки бобутай? Ту бобои хита намедонӣ? намедони охи кия? ва равшан қатъи исфандёр бобо дидагӣ нестам, фақат биби дидагиам. Дигаи 4 та дигаст, боборо дидагиам. Тамошобино, имрӯз аллакай 17 мартай. Кам мондаи вақт то Наврӯза. Ана чӣ гуфтаниям? Хай рӯз чӣ план дорам ман духтаро? Ҳозир ман бояд сразу бурам ана чизои дар кори ман бигирам, заказои бузурга, баъд барам биспорам. Оля проблемаи дига китоб супория. Китоба бояд бари дага ҷои печат кунӣ, намчитаро кунӣ, бабари ӯро биспорӣ. Хулоса нама хеле и дарахт гул кадай. Рафиқо навигари ку. И дарахт гул кадай. Аҳа. Хай гул кида иҷа у дафсо сев буд. Охе кандан сон ношида гудакои майда. Хулоса дӯсто, хай ма майда бабурам. Овози чимчи қозрая саря. Е саҳарам нест, саҳар зурай. Саҳар бека. Тамошобино, омадам сиёма. Чӣ кадан дар кор? Ягон чӣ гирифтам. О, парковка да. Ирӯз праздник аст. Ви сиёма маҳкамай майли ҳама соат 10 нашуда. Чаро барвақт омадам? Соат чанд бошад? Парковкарам маҳкамай, значит соати 10 иҷа мекушоя. Чӣ соат 9:47. 13 минут ман бояд зудат кардам. Кошки ман мерафтам дар ҳама автобус дальш. Гуфтам айҷа ака чӣ кунам? Ана харид кунам ай ёвар баъд бурам ба такси тестарак. Дӯстони азиз, ирӯз медонед 26 дараҷа гарм ай. 26 дараҷа. Дина 22, парер 21, ирӯз уже рекорд зад 26 дараҷа. Тамошобинон бисёриҳо мегӯянд влогора минуташа бисёр кун.
скучный хилмекнум. Динаман Ташкентда мен 25 минут иштеп бирдим нимша. Мен читер ахтак бошан хали гулча кадия. Глакой майда. Съедобный нестай, да? Гелос бошан, гелос бошан дайча. Мефазам ехри. 5 минути дига ждать календар, корки и магазин. Шуда шава. Осталось 5 минут. Она кичбула, где хонаи ман ягончи хардаги нестон. Ай пенти хардаги, он шам висит, раз, кади разбор био. Ай волна хардагим, ай вайки хардагим, ремакс хардагим, аркагелос хардагим, симбот парк вообще. Нарафтагим, вообще дусти фарм. Фирма чайне ёвар хайбдаги, юз кшрам ягончи нахар. Хангошам нахаридам ягончи. Акачи гирифтум ай ҷаҳами пюре миро чизое ки тез тайёра намегирад, жинка, колбаса, зелен, ман намедонам салфетка, ҳам хеле чизои дар корича гирифтум. ҳол бо айраҳ самбуса бояд бигирам, тоб бигирам, баъд набарам. خلاصه پروسیدورای دچکتی قاوسون هم نیز میبیوی خیلی کاغذچه میخری پاسپورت سر کپی میکنی اصلا اپاسنی پریستوپنیک باشه اگر بخشید انا بعد با ایران میبری چیزی خرید داده و ورق مینویسی تا پاکت با ایادم رومده با اجل پاکت شیواکی باید ابزیت اینا بخری که در بالای وای نومی خیش تورتا بنویسی کلون که آسان شود بود دست بردن خیلی مینویسی بعد هم ایران میسپوری با کتاب گرفتگیم خیلی گفتم ждать мекники ка ира барам битян ва бечора коргаро бо авҷа ответ биёран ки вай гирифт ана вақте ки ответа гирифтӣ тамошобино ба хотира ка ҷамъ ай пай дигар корот мешавӣ тамошобино мара абед файрод кардиам як галат фикр кардем куҷо бирем ман гуфтум ягон авқоти оши ман оша бисёр намаз бибинкум амрам гуфт ки не мерем биёр ман гуфтум майли гапаш нест я тебя угощаю гуфтум гапаш нест если ты угощаешь то я иду к тебе особенно не чой уже сезон сказать мохито или лимонада я шумои современный мохитош меге лави и кардаги шикастаги рабини метуду тамошобино медона инҷа ҷумъа инҷада авқоти ба маза дорад ҷума якшанбе мешам ман мегӯм ки чӣ мегирем ман авқот мегирем мега авқоти хайриявӣ мегӯм девона авқоти хайриявӣ накуҷура авқот бепул авқот скидка не калапоча фақат ҷумъаву якшанбе ман калапоча қати кабоби мурғӣ нана бо дуҳавои киногӣ заказу монакадем ду кабоби мурғӣ як таози нишонтон метум калапоча ҷӯшид буд хӯроки наҳорӣ олбестем ҷеда нишонтиён бинем супоқ ҷӯши дуюмо дарахтем расидем дӯстони азиз оддихида мегардам намедонам ина калапочаба гирифтам вай боша чӣ гирифта эзогелин гирифт эзогелин не сирх короче баъд ду кабоби мирғӣ ба ман мегӯм ки чӣ биёрем ранги чакаку сафед амра мега ки чака гуфтам чака неста ҳайдари хулосанам хали тамошобино ина омад
калапоча беҳад хушрӯ ба мазза туфтаста айвай чумчия карочи прямо калапочаро лимон мерезем бад мехӯрем бо хушрӯтар бо маззатар мешавад. Ина подписчикон нонуш омад қати чаккаш гуфти дале зрада нонуша сузонда ва ябура шашликам омад. Рости обед кардем, камтар суҳбат кардем ва гуфтем папутияте мороженое мегирем дар роҳ хурда меерем яхмусаки роҳатаки ҷон вале бемазза шиканузои мороженое аввал ба мазза будан ҳозир на он қадар вай рӯзам гирифтем бемазза буд имрӯзам хурдем бемазза ростига. Лекин шириниҳои нав ман и формҳоро нав дидистам и чизкейкҳоро нева умуман и тарафта хеле необычный ки шириниҳо ягон бор айё заказ накардам насиби дафт биёем ба заказ мекунам махол шуд афтошон хушрӯак нархошона нафаҳмидам ки чута нархои подозрительный навистагӣ буд беҳад хушрӯ фасон гирифтем мороженое купистагем да рафтем ичида кӯй тако видео кунам рафтем десерта сабой кардем. тамошобинои наҳози вақти намози ҷумъа бинед шаҳр нисбатан ором мошино ҳама мондагӣ ана бӯи гармиро бинед хай чайхонаи роҳат истодаам инҷаро лагманош таъриф мекунам охирон бор кай рафтагӣ 4 соат пеш мегзарем айра ҳамин офтобистон 8 ҷо хӯй